اکه یا فوکس میکنیم کارتا قطعی درسته که من میدارن فوکسو یکم بور اشتراک نکردم بوری اول بور یکم نه که کارتا را شما میشوریم آلدرش کنم آلدرش کنیم کارت باز هم نیستم روز دیگه بالدرش کردم نمیتونم خیلی میشم کارتای аралашкаги худа як картави бурку ай кижеш боша фарқ надора як карта бигӣ картара гирифтӣ инҷа фломастер имзои хитабмон рост хат бикашам не имзо бо пой даи картата заметка ка тамом бумон картата инҷа мон яъне картаи шумо чори сия чори шалғам меганам инами картаи шумо ка бо диққат тамошо кунен нигоҳ кун картара дар инҷа мемонем ира дар болош нигоҳ кун картара мобайнда хитом тиқем нигоҳ карка проверкаш кун картаи хитона аҷоиб биё як бор дига нигоҳ кун ин картаи хитон бо як бор дига мекунем бо диққат тамошо кун нигоҳ кун картаи хита ка идоф мо байнда мемонем нигоҳ кун инҷа мондем ира дар инҷа мемонам нигоҳ карка ин картаи шумо нест не болода нест поёнда чӣ ишам неста нигоҳ карка картаи бологира ман мегирам картатона бидурорем дурам бидуро нигоҳ карка ҳамин буд саломат бошед бовар кед саломат бошед